Куҷо Отаҷон? Пешро. Дидӣ чӣ хел келини бағдо баян бехиза дарав салом ета. Салом, салом келин, салом. Пешро ака. Ами бе қати шумо бестим Отаҷон, ман метарсам. Қати ма чӣ мести? Матра зан додам, зан додам матра. Ман метарсам. А чӣ метарсӣ? Охи бузбалай баъд ягон майдатарш набуд Отаҷон. Майдатарш набуд? Ту ҳамин чени савзӣ додагӣ додагӣ зана матра. Мемонди ягон савзӣ майдатау мемонди охи. Ина бигир. Метарсам. Метарсӣ не брат? Пеши брат, чӣ метарсӣ? Ман мегурезам. Пеш зан брат, брат. Ман мерам кор мерам. Мара ғам натед дига. Башам ақафо мана фаҳмидӣ? Ота! Чӣ мегӯй? Нарафтам. Ота! Чӣ мегӯй? Нападени кадеста. Ота! Э, нападени ақафо мегӯй. Бра, пеш бра, пеш бра. Э, бигириш, э! Бигириш, девонам ка. Я ҳафта ақафои ман мегӯй ки ҳайдма чакидага. Бигириш. Нарафтам. Апаҷон, ман чикор кардам? Апаҷон? Бо ман апаҷон шудам? Ман зани шумо, фаҳмиде? Апаҷон. Апаҷон, не инҷа биё. Апаҷон. Биё. Рост ши. Чӣ мегӯ? Қади ман қатисти хуб намегӯ, ядам. Хазарҷон. Чӣ мегӯ, апа? Апа не, Заманҷон. Бишин. Чикор кунам ира? Шин. Шин, ман қати ту гап занам. На хеле чашм ба чашм. И қак шишти наметавӣ. Хушу шин. На. Наскичот бо ранги наскичои духтари ман гулдорак. Во, шумо духтар доре? Ҳа, ба чӣ? Намедонисти ки ман духтар дорам? Не, во. Мебахшед, на? Ман отаи шумо бе ӯ овардагӣ. Во, апаҷон, агар шуморо бе ӯ оварда боша, агар навша меовард, ман мемурдум. Бо апаҷон гуфтӣ? Чӣ апаҷон? Сари қаъри дар